ҳукми дафъ кардани нохун кӯтоҳ намудани он дар шаб ва бисмиллоҳ гуфтан бар он савол аз баъзе мардумон фаҳмидам ки нохунгирифтан дар шаб ҳаром аст ва ҳамчунин фаҳмидам ки пеш аз ба партоб партофтани он бояд ба нохунҳо ва мӯй се маротиба туф кунем ва бисмиллоҳ бигӯем то шайтон онро гирифта истифода бурда натавонад ҷавоб ҳамдсано ба алло таала назарияи нохун гирифтан дар шаб макрӯҳ аст ҳеҷ асосе надорад балки инсон ҳар вақте ки бихоҳад дар ҳар соате аз шабона рӯзона метавонад нохун бигирад ва ҳамин тавр назарияи пеш аз партофтани нохунҳо ё мӯй се маротиба бисмиллоҳ гуфтан лозим аст ва гарна шайтон аз он истифода мекунад ҳеҷ асосе надорад ҳамчунин давъ кардани он воҷиб аст гуфтан дуруст нест зеро дар ин бора ҳадиси хеле заиф ворид шудааст ба партоб ва ё обрез партофтани он ва ё гур кардани он ҷоиз аст агар инсон битарсад ки аз он ба дасти ҷодугарон меафтад дар ин ҳолат метавонад онро дар ҳар маконе ки онҳо ба он даст намеёбанд партояд алло субҳана ватал دونوں طرح است